хабар барои муҳоҷироне ки дар Москва ва Московский област қарор доранд. Компания ки мо ба шумо тавсия метавонам, ба ғайр аз оне ки шуморо ба мошинҳои замонавии дорои Wi-Fi бепул ба границаи Қазоқистон бурда меоранд ва боз ба якчанд қатор мушкилиҳои шумо метавонанд кӯмак кунанд, мисли гирифтани регистратсия, патент, тафтиш кардани запрет ва агар дар роҳ ягон камбудӣ бо гаиё шавад, хиҷон ҳал мекунад. Ва касе ки проблемаи сахт ба документош дора айхона баромада наметавонад, албатта бо хоҳиши шумо метавонанд ки шуморо биан айхонатон ва ё ин ки аз станцияи метрои шумо гирифта баранд. Агар 500 рубли скидка хоҳед, айноми канали SM Шарипов салом расонед. Ҳамада салом дӯсто бародаро, ман Муҳаммад Шарипов ҳастам ва имрӯз гап мезанем дар бораи якчанд хабарҳо аз Тоҷикистон. Дар Тоҷикистон дар Панҷакент ибодатгоҳ месозанд барои насрониҳо, яъне барои халқи русие ки дар ҳамиҷа мондагиаед. Хеле ки мо медонем хай мисол бо ягон ҷое надоранд ки ибодат кунанд ва дар Панҷакент барои ҳамиё ибодатгоҳ месозанд. Бародаро, ман фақат хабар да шумо мерасонам, фикри ман оиди ҳамин гап намегум. Сухана ба шумо метавон бародаро дар комментария нависем фикротона ба ақидаи Сомонаи Ахбор бошад чӣ менависад Сомонаи Ахбор дар ҳамин бора. Соли 2017 танҳо дар шаҳру деҳоти Панҷакент 22 масҷид баста шуд. Тибқи маълумоти расмии Кумитаи оид ба корҳои дин, танзими анъана ва ҷашну маросимҳои миллии назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон соли гузашта дар саросари кишвар ба сурати умум беш аз 1700 масҷиди ғайриқонунӣ ки аснодашро барои сабти номи дубора омода карда натавонистанд баста шуда, асноди пеш аз 200 масҷиди дигар дар дасти баррасӣ қарор дорад. Пайравони равҳияҳои мухталифи динии насронӣ дар Тоҷикистон аз ҷумла баптистҳо низ дар бораи поймол шудани озодиҳои динӣ, аз ҷумла аз зиндонӣ шудани роҳибонашон дар ин кишвар шикоят мекунанд. Бародаро, видеои навбатӣ дар бораи танфурӯшӣ ва фикр ақидаи Сомонаи Ахбор.com ба Радиои Озодӣ. Бародаро, озӣ мехонем ки Сомонаи Ахбор дар ин бора чӣ менависа ва баъдан навора тамошо мекунем. Радиои Озодӣ дар як гузориш дар бораи ҷавонзане ки дар ивази пул бо мардони сарватманд зиндагӣ мекунад, бо тасвири дастовардҳои ин духтар аз ин алоқаи номашрӯъ, таомҳои болаззат, пойафзоли қимат, манзили барҳаво, айфон, амалан занону дигар духтаронро ба сӯи танфурӯшӣ ва бадахлоқӣ тарғибу ташвиқ мекунад. Бародаро, мо ҳамин навора бо ҳамроҳии шумо тамошо мекунем ки гап дар бораи чӣ навор рафтестай ва не ки ман пешаи навора тамошо кардан мегӯм ки Сомонаи Ахбор чӣ мега. Сомонаи Ахбор мега ки ҳамин навора мондан дар ҳамчун реклама мега Радиои Озодӣ дар сайтиш мондагиай ва кори кардагии ҳамин Радиои Озодӣ дигар духтарора, мисол дигар занакҳо духтарора ба ҳамин роҳ мекашад ва навора тамошо мекунем. Бародаро, дар бораи чӣ навор гап рафтест? Меня зовут Мавлюда, я училась до 18 лет. Номи ман Мавлуда ҳаст. Маълумоти миёна дорам. Ҳоло 23 солаам. ӯ аз духтаронест ки мардҳои сарватманд ба хотири ниёзҳои худ нигоҳубин мекунанд. Барои худам зиндагӣ мекунам. Ба назарам ин рафторам ҳар одам барои худаш зиндагӣ мекунад. Зиндагии мо аст, зиндагии албатта ки зиндагии мо аст, зиндагии мо зиндагиро ба кадом раҳ мебарем, намебарем, и ай мо аст. Шарт нест ки хита дар дуруя ботлоқ барӣ, шармандаву шармсор кунӣ. Дал чӣ тамошо мекунем, бародаро? ӯ барвақт хост аз волидайн ҷудо бо ҷавоне ки дӯсташ медошт зиндагӣ кунад. дар ин бора ҳам шартҳои худро дошт. Если этот парень хорошо не зарабатывает, то агар ин ҷавон пул надошта бошад, пули иҷораро дода натавонад, баъдан бо духтаре ошно шудам ки маро бо марди сарватманде шинохт. Мефаҳмем, бародаро, то есть қати як бача мегаштай, қати як бача гап мезадай, хонашонда шарт мемонад ки ман қати ям бача бояд зиндагӣ кунам, ман ҳам бача қати соз бигирам. Баъдан маълум мешавад ки бача мисол ӯ қадар шароити надоштае ки суми иҷорашона буданд. Айхонашон мебурояд ба хотири бача шида, баъдан маълум мешавад ки худаш сумдӯстдор будай, ай бача сум надорад ки суми иҷорашона будад. Дал чӣ тамошо мекунем, чӣ гап мешавад? Ман ба ӯ манқул шудам. хуш дошт бо ман дар кӯчаҳо бигардад, ба маросимҳо биравад. тақозои ин мард аз Мавлуда ҷуз ин чизи дигар набуд, чунки ин мард миёна умр буд ва бо духтарони ҷавон дар ҷашнҳо пайдо шуданаш гӯё обрӯяшро меафзуд. одежду какую-то, либос ва телефон мехарид, аммо аз ӯ барои ин кор бештар пул мегирифтам, чунки бо пул метавонистам чизи дилхоҳамро бихарам, на чизе ки ба табъи ӯ мефурид.
то, что ты хочешь, а не по его. мавлуда то ин вақт бо се марди сарватманд бо чунин як шева вақта ба мезист. се марда гап мезада ва ӯ мардако да ҳами хел условия мондагӣ буданд ки хай сини соли мо рафтагиай хати мо тарабхонаву дига ҷо мерай хай моро бинанд ки дар бармон мисол зани ҷавон астай обрӯи мо баланд шавад. хай бародаро сухана барои марду шумо бинависен ман барое ки вақт бисёри бад меравад ман барои ҳамин духтар гап мезанам ва барои одамое ки мисол видеоро тамошо мекунанд нисбати ҳамин нашаванд ранги ҳамин гумроҳ нашаванд ман мисол ҳамида гуфтанем ки ҳамин чӣ кор кардастай оқибати ҳамин чӣ мешавад ман 100% медонам ман 100% медонам ки оқибати ҳамин духтар чӣ мешавад. яъне ин мега ки ӯ мардо айма ягон чи талаб намекарданд ягон чизи зиёдӣ талаб намекарданд ман аз ҳамин қадар мегуфтанд ки бутта қади мо ба ягон тарабхона барай ки обрӯи мо баланд шава яъне ки ман намедонам чӣ хеле обрӯ будае ки ба хеле ҳолат як мардаки пир қати як кӯдак як ҷо мерафта обрӯш бо баланд мешуда хелеша ман намефаҳмам. ҳамин духтар то ҳамин дараҷара беақлае ки агар духтаро ки зано шумо ҳамин видеоро тамошо кардаиста бошед то ҳамин дараҷара беақлае ки мега ки ман қати се мард дар як вақт ҳамин хеле муомила доштум яъне ман қатишон мерам ва ё омада сум метан ё ки ягон чи мехаранд нахо одам ҳамин қадар тафаккуруш паст боша ки ӯ мардак сумуд метаи қадар чизои қиматбаҳо мехара айта ҳамин қадар чӣ биталаба тамом дига ягон. албатта баъди марди аввал феҳрасти вазоиф тағйир хурд ба маъшуқа табдил ёфт. диден чӣ гап шид яъне ки аввал муомилаам хеле буд ки қати ман ягон ҷо мерай барои обрӯи мара баланд кардан а баъдан ба маъшуқа табдил меёбад дар марди калонсол духтари ҷавони ба маъшуқа табдил меёбад албатта ки оқибаташ ҳам мешавад ози оқибатша тамошо кунем бо чӣ гап мешавад. С одной стороны, если женщина хочет ҳар зан мехоҳад ороста бошад таоми бо лаззат бихӯрад айфон дошта бошад пойафзоли қимат бипӯшад дар манзили барҳаво сокин шавад пас чунин бояд зистам. мавлуда мегӯяд атрофиён бо ҳасад ба ӯ менигаранд. ӯ бо вуҷуди ҳанӯз ҷавон буданаш рӯзгори боназм ва пуршукӯҳе дорад. анамиҷадай гап бародаро хоҳарро зано модаро касе ки видеоро тамошо дорад гап дар анамиҷае ки бо вуҷуди ҷавон буданаш гуфтан и бо вуҷуди ҷавон буданаш не маз гап дар ҳамиҷа ключевое слово гуфти рӯсо дар ҳамиҷае ки ҷавон ҳозираш дар вақте ки ҳамун мардо тира ухажват мекунанд тира сум метаҳанд тира айфону дигараш мехаранд фақат барои оне ки ту ҷавонӣ агар ақл дошта бошӣ ақли кофӣ ҳамун ба ту гуфтаистай ки ту қати ман ҳамчун ҷавонӣ қати ман як ҷо барай ки мисол обрӯи ман баланд шава ки бигӯянд қатиш ҷавон духтар ёш рафтистай ту фикр намекунӣ ки ҳози ту и хеле айшу машират карда гаштаистай вақте ки умрат рафт вақте ки пир шидӣ сини солот рафт занак тез пир мешавад баъд чӣ гап мешавад баъд ша фикр мекунед шумо ки баъд чӣ гап мешавад баъд бо як кас дига бо ҳамун номусулмони дигае ки мисол тра ҳам хеле истифода кард бо тра мега ки ман тра надидам намешиносам бо як кас дигара бо ба ҷои все, что я хочу. ҳар чӣ бихоҳам бо як занги телефон онро дар меёбам. ӯ чунин фикр мекунад ки дар қиёс ба ҳамсолонаш ояндаи дурахшон дорад. И вот эту квартиру, которая... маз дар бораи ояндаи дурахшон ягон оянда надорем тамоман ягон оянда нест и хели кор и хели рафтор и хели отношения оянда умуман надорад погиза дар гӯштон аз ёд бигирем бестем. пули он ҳуҷрае ки ҳоло зиндагӣ мекунам хушдорам мепардозад тӯҳфаҳо мебахшад. як гапи дига пули ҳуҷрара хушдораш мепардоза яъне ки ихеле не ки ба ному фамилияш квартира харидагиаша не иҷора гирифтагия да ҳами иҷора пакат беста ман суми иҷора додан мегирам тира истифода бурдан мегирам яъне ки баъде ки пир шидӣ ки бо мада ки дар пеши ё рафиқи муже обрӯи мара хезонда ки натонистӣ бо алиш мекунам ақл нест. вақте бо дугонаҳоям ба тарабхона меравам пул медиҳад дар ивази ин ҳар шабе ки бихоҳад наздам меояд. бо вуҷуди ин ҳама хушбинӣ ба шеваи зиндагӣ мавлуда эҳсоси танҳоӣ мекунад. дар гапи худшон мазмуни гапша намефаҳманд ҳар вақте ки бихоҳам меояд фикр мекунед шумо чӣ гуфтаистед шумо бихоҳед не вай бихоҳад бо назмтареро мехоҳад. Могут в какой-то мепиндорам момент предложить оқибат мне яке аз мардҳои хушдорам маро ба занӣ мегирад. албатта ки эҳсоси танҳоӣ шумо як чиро фикр куненда ба ивази ҳамун айфони ҳамун ба ивази пулу моли ҳамун ба ивази ки квартираи тира иҷораи тира ҳамун платит кардастай ба ивази ки тира сумета ки тарабхона барай ту ҳаёти худа дар ӯ додастӣ ту ҳамчун як ашёи шахсии ҳамун одам шидест. мардҳои хушдорам маро ба занӣ мегирад ва барои ман хона мехарад.
хатоги ай ҳама бештар ай ҳама калонтар шумо фикр кинед ки ба чӣ умед аями беақл мега ки оқибат ман хел умед дорам ки оқибат як тай ҳамуно мара ба занӣ мегирад. Агар уво тара ба занӣ мегирифтан ҳамун рӯз якм ба занӣ мегирифтан, қонуни никоҳ мекардан, та мебурдан ЗАГС мекардан, ба обу рӯ тара ба занӣ мегирифтан. کاری همین دختر کرده است، کاری همین نمود آدمو کرده است. من کارا با چی برابر میکنم؟ شما تصور کنید که در یک چاه کلان یک زینه میارن میمونن، یک زینه طلایی، یک زینه بریلانتی، زینه هم خیلی بازه، یک زینه پویا میدونین نه؟ خیلی زینه پویا میارن میمونن و حتی با همون زینه پویا هم تای چاه میفروی. نه که بعد که در آخران چاه میرسی، بله تو با زینه پویا بریلانتی رفتی، با طلایی رفتی، با کراستا، با بازیبی تو پایان چاه رفتی. لیکن بعدی که در چاه میرسی زینه پویا رای بالا میگیرن. انا بعد تا ایوجا چی خیلی میبروی ایشده علاقه کار ندارن. برادرها گپایی که در همین نوار گپ زدیم درباره یا چی گپ نزدیم موضوع شما ممکن سرازو در کامنتر بنویسین برای چی درباره چی گپ نزدیم و چرا گپ نزدیم که این گپ باید در همه مسلمان فهمو باشه. یعنی چی کار پیش از همه این در دوزخ تا در جهنم برای خودش هم خیلی باز کرده که همین دخترو همون مردی که قطعش همون مرد همون سه مردی که قطعش همین کارا کردگیان این باید برای همه ما فهمو باشه. به گفتن من بود اگر در همین خیلی نوارو ما یگان جدا مثال خاطر رسون نکنم این برای چی که این باید فهمو باشه به همه ما. دختر تاجیک دختر مسلمان قطعی سه مرد یک جای زندگی میکنه به نکاح داری باره چی گپ زنیم دیگه داری باره مگر درباره گناهش میشه و گپ زده این علاقه فهمو است که این گناهگار است علاقه فهمو است که در دوزخ برای هم خیلی بازه. برادر در آخر در اوید درباره هر دم خبر حتما فکراتونو در کامنتار بیان کنید. فکری هر یک شما برای ما ضرور است. من حتما فکری کامنتار هر یک شما را میخونم و برادرها در کسی ویدیو معقول شده باشه لایک فراموش نکنین. در کسی معقول نشده باشه شما هم لایک فراموش نکنین و اگر در شبکه ما ابونه نباشید برادرها ابونه شوید. کسانی که ابونه هستن برادرها زنگوله را هیچگاه فراموش نکنین که وقتای اخیر در همه کانال هم خیلی دیسلایکی ای سبب همین زنگوله شده شما اپویشن ای ویدیوهای ما نمیگیرین. یعنی که وقتی که ویدیو میبره خبردار نمیشین و برادر در روزهای نزدیک در کانال یک برادر ما یک ویدیو تربیوی میبره درباره زندگی تاجیکا درباره زندگی مهاجری درباره в общем ویدیو تربیوی است برادرو انتظار شوین روزهای نزدیک میبروید. وقتی برآمدنش معین شد من حتما با شما روز و ساعتش میگم که کی میبروید و در کجا و در کدام کانال. در همین ویدیو برادرو 4 بلاگری تاجیک اشتراک میکنه از جمله ما هم هستم. خیر دوستان ویدیوی نو اجازت کنید در پناه خدا باشید.